дар яке аз аввалин бозиҳои даври ҳаштуми чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои Лигаи Олӣ тимҳои Куктоши ноҳияи Рӯдакӣ ва клуби марказии варзиш Артиш ба ҳам омаданд. Нерӯсанҷии дастаҳо дар варзишгоҳи марказии ноҳияи Рӯдакӣ баргузор гардида бо ҳисоби 3-1 ба суди соҳибони майдон поён ёфт. Равшан Сардоров, дарвозабони дастаи Куктош, дар дақиқаи 20-уми пайти аввали нерӯсанҷӣ дар дохили ҷаримагоҳи хеш бар муқобили футболбози клуби марказии варзиш Артиш Идрис Амину ба қоидаситезӣ даст зад ва довари марзи майдон ин ҳолатро ба хубӣ мушоҳида намуда ба дарвозаи Куктош пеналти таъин намуд. Шервони Мамбатшоев аз ҳайати клуби марказии варзиш Артиш ба назди тӯб омад ва ҷарима 11-метраро бехато вориди дарвозаи Куктош намуд. Бо ҳамин ягона голи Шервонӣ қисми аввали дидор ба анҷом расид. Дар қисми дуюм футболбозони ноҳияи Рӯдакӣ ба дарвозаи Афсарон 3 голи беҷавоб заданд. Дар оғози қисми дуюми дидор, аниқтараш дар дақиқаи 48-уми бозӣ, Муҳаммад Шарифи Саидхоҷа аз партофти Шарафҷон Солеев истифода намуд ва бо голи зебои худ таносубро барқарор кард. Бо гузораи 10 дақиқа Шарафҷон Солеев бо сар тӯбро вориди дарвозаи клуби марказии варзиш Артиш намуд ва ҳисоб 2-1 гардид. Партофти самаровар ба номи муаллифи аввалин голи дастаи Куктош Муҳаммад Шарифи Саидхоҷа сабт гардид. Муҳаммад Шариф дар дақиқаи 71-уми бозӣ аз зарбаи ҷаримавӣ мустақиман тӯбро ба самти дарвозаи Беҳрӯз Хайриев зад. Сараввал тӯб ба тири дарвоза бархӯрда вориди дарвозаи клуби марказии варзиш Артиш гардид ва ҳисоб 3-1 шуд. Дар ин дидор Муҳаммад Шариф бо 2 голи зебои худ ва як партофти самаровар беҳтарин бозингари майдон эътироф гардид. Бо ҳамин натиҷаи 3-1 рақобати дастаҳои Куктош ва клуби марказии варзиш Артиш дар даври ҳаштуми Лигаи Олӣ ба суди футболбозони ноҳияи Рӯдакӣ хотима ёфт. дар рӯзи дуюми рақобатҳои даври ҳаштуми чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои Лигаи Олӣ тимҳои Саравшани шаҳри Саравшан ва Хатлони шаҳри Бухтар андари майдони рақобат гардиданд. Дидори дастаҳо дар варзишгоҳи марказии шаҳри Саравшан доир гардида бо натиҷаи 2-1 ба суди футболбозони шаҳри Бухтар ба анҷом расид. дар дақиқаи 15-уми дидор нимҳимоятгари дастаи Хатлон Худойдод Узоқов аз ғофилии футболбозони Саравшан истифода намуда голи аввали тимашро вориди дарвозаи дастаи Саравшан намуд. қисми аввали нерӯсанҷӣ бо ҳамин натиҷа хотима ёфт. дар дақиқаи 84-уми қисми дуюми дидор футболбозони меҳмон голи дуюми худро заданд. муаллифи гол Тоҳир Тағоизода дониста шуд. довар дар дақиқаи 7-уми изофа ба дарвозаи дастаи Хатлон пеналти таъин намуд. Отабек Каримов футболбози дастаи Саравшан ҷаримаи 11-метраро бехато вориди дарвозаи Хатлон намуда ҳисобро 1-2 намуд. бо ҳамин тартиб рақобати дастаҳои Саравшани шаҳри Саравшан ва Хатлони шаҳри Бухтар дар даври ҳаштуми чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои Лигаи Олӣ бо натиҷаи 2-1 ба суди футболбозони Хатлон хотима ёфт. пас аз анҷоми бозии даври мазкур тими Хатлон бо дарёфти 12 хол ба зинаи дуюми ҷадвали умумии чемпионат баромад. дастаи Саравшан бошад бо 8 хол дар зинаи ҳафтум мавқеъ гирифтааст.